дӯстони азиз, документҳои шумо буд шудааст. Пас мехоҳед ки граница гузаред. Пас мо дӯстони азиз ба шумо компанияи беҳтарин ва компанияи боварнико ба шумо тавсия медиҳем ки ширкати Акаи Парвиз мебошад. Ҳар рӯза рейс дорад аз Москва ва Московская област, одамҳоашро гирифта ба граница ҳаракат мекунад. дӯстони азиз, тӯли 10 сол шуд якамон таҷрибаи кор дорад. Ҳар рӯза яъне ки рейс дорад. мошинаашон комфорт мебошад. Марҳамат, касоне ки границаро бошед муроҷиат кунед. Бардорон азиз, аз номи сомонаи мо ҳатман муроҷиат кунед. хуб, ширкати Акаи Парвиз дар хизмати мо ва шумост. ба ҳаматон роҳи сафед. ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим ТЖ. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен. ва дӯстони азиз, мо дар навор имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. кӯче рӯ буд дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, подписия кунед. навори беҳтарин иштага иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешаи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашро мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акаи Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим ТЖ ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, WhatsApp дар экран. ширкати Акаи Парвиз дар хизмати мо ва шумост. дӯстони азиз, шербачаҳо, подписчикони канали Насим ТЖ, ҳама каса созен хубен, саломатиҳо кунед дӯстони азиз. хоб, дар видеои имрӯза шербачаҳо якчанд намуди астраҷоро ба навор гирифтем. анаки якумин эълони мо трактори фурӯшӣ аст. трактор Т28 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, яъне ки грудил дорад, чизил дорад, як то касилка дорад. хулоса ягон камбудӣ надорад, барои кор тайёр аст. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нархша 50 000 сомон мега, боз муомилаи хубам дорад. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки тракторхар бошед бо нархи арзон дар ноҳияи Вахш, трактори фурӯшии Т28. телефонно бароятон дӯстони азиз, номери WhatsApp мондагӣ, марҳамат метавонед тариқи номерҳои WhatsAppшон занг бизанед. аз номи сомонаи мо Насим ТЖ ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо камази фурӯшӣ аст ки соли баромадаш 1994 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ ва балонош навай гуфтагиай. хулоса қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки дӯстони азиз ба кор тайёрай. хулоса як камбудӣ дорад, фақат гуфтагӣ ки аккумулятори шиштагиай. нархи камаза 80 000 сомони мега. ягон задагӣ пӯшидагӣ надорад гуфтагӣ дӯстони азиз. ина марҳамат, камази фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ бо нархи 80 000 сомонӣ. боз аз номи сомонаи мо гап додем дӯстони азиз, иншоалло ки муомила ҳам дорад. марҳамат, номерҳои WhatsApp мондагӣ, тариқи номерҳои WhatsAppшон занг бизанед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канали мо подписия кунед. анаки якумин астраҷи фурӯшон дар видеои имрӯза астраҷи караван аст, соли 2000 сол. хоб, моторош 1.6 литр, коробка механик, суди 4 бензин ва газ. мошин дӯстони азиз, коробкаш механик гуфтем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Исфара. мотор, коробка 100%, краскалар нест дӯстони азиз. 4 та балони нав дорад, кондитсионери ях кор мекунад, ягон камбудӣ надорад. нархи 65 000 сомонӣ. марҳамат, метавонед дар номерҳои экранда занг бизанед, маълумоти муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон Opel Astra аст дар кузови Хачибек. соли баромадаш 2006 сол мебошад. моторош 1.7 литр, коробка механикай, суди 4 дизел.
мошин ягон камбудии ва расход надорад, крас карда нестай. Хулоса чашкиёш нагуфтагиай. Марҳамат салоншам тоза, ягон камбудӣ ва расход надорад. Соли 2006 сол айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. Нархи мошин 49500 сомонӣ. дӯстони азиз, касоне ки яъне ки асраҷи хар бошед бо нархи 49500 сомонӣ марҳамат метавонед занг бизанед, маълумот муфассалтарро аз худашон дастрас намоед. хуб шербачаҳо, агар ҳамин навори асраҷиҳо 1000 лайк гирифт, иншоалло ҳаракат мекунем пагоҳ навори асраҷи караванҳо як навор карда бари шумо пешкаш мекунем. хуб, раҳмат барои дастгиритон. дарси навора сар мекунем. дӯстони азиз, эълони навбатиамон Opel Astra ҳастаи хачибекиш, солиш 99 сол мебошад. сӯзишворияш танҳо бензин, объём мотор 1.6 литр, коробка механикаи. мошин краскаш сиёҳ, ҳолаташ беҳтаринай, хулоса дискҳои пресинг дорад, 4 та баллони 80% дорад. дӯстони азиз, марҳамат касоне ки асраҷи хар бошед бо нархи арзон, коробкаш механик гуфтем, нархаш 55000 сомонӣ ва айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. телефонно барои тамос 917 03 20 занг бизанед, маълумот муфассалтарро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, агар шумо чунин мошинҳо дошта бошед, мехоҳед ки реклама кунед, ҳатман дар номерҳои мо 911 32 43 44 роҳӣ кунед. иншоалло ки мошинҳои шуморо мо ба шумо фурӯхта медиҳем. ҳатман лайкҳоро бизанед ва дар канал подписатсия кунед. дӯстони азиз, шашумин асраҷи фурӯшимо соли баромад 2000 солай. мотораш 1.6 литр, коробка механика, сӯзишворияш бензин ва газ. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дӯстони азиз, чӣ қадр ки дар навор дидесен, краскатавар неста, ягон ҷош хулоса ягон камбудӣ надорад. дар сурат маълум шербачаҳо, баллонош нав, салоншам тозаҳай, нархаш 54000 сомонӣ.